салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ компот тайёр мекунем. Компот аз себ ва олу. ман аллакай себро тоза кардам, олуҳоро шуштам ва дар ин ҷо ман аллакай обро андохтам. акнун олуҳо ва себро меандозем. олуҳои ях карда буданд. ман нав ай марази негирифтамшона. ин олуҳоро ай хонаи холамшон овардем. нилифа истомантимша. ҳозир вай мекунем, компот мекунем. компот мехӯред шумо? компот намехӯред? чиба? олу ва себро андохтем. боз акнун об меандозем ай болояшон. аз болояшон обро меандозем. ва акнун мемонем ки компоти мо пурра ҷӯшад ва пеш аз тайёр шудан баъд шакарро меандозем. сарпӯшашро мепӯшем то ки тезтар ҷӯшад. боз дар ин ҷо ман самбуса тайёр кардастам. барои ҳамин компотро ҳозир кардам ки то тайёр шудани самбусаҳо компот тайёр бошад, хунук бошад, ба маза мешад баъд самбусакати. ана ҳамин хел. вай шумо самбуса мехӯред? самбуса. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел компоти мо ҷӯшидеста ва акнун шакар меандозем. ман камтар шакар меандозам ки то ки аз ҳадди баъд ширин нашавад. ками дигар ҷӯшад ва бас бад. ана мехел компот. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел шуд. компоти мо тайёр шуд. ҳозир мебинем. ман ҳозир нав рехтамша, барои ҳамин болошам хел пенаштагӣ. ана ҳамин хел компот тайёр шуд ва дар ин ҷо ман аллакай самбусаҳоро низ тайёр кардам. ҳамин хел иноша шикаста видеода нишон додам, барои ҳамин шикастагӣ ҳастанд. хел бениҳоят болаззат менамоянд. хамираш низ мулоим шудагӣ. вай кати сливочный масло кати дар ҳақиқат хамир бениҳоят нағз мешудай. оста нағалтен бо. мо берун биромадем. ана ҳавай тубакҳои ки кабутӣ шинонда будем, ҳавайёра хокошадина шавҳарам тоза кардан. ҳозир акнун бо пур мекунем. чо кардай? ана ҳамин се тубак механден. камтар андозем басаша. хок бисёр ҳаст, кун мешад, меандозем шуна. Точно. не акав не вай нарасовна вай сатличаша раз. ман ин сангора чинда сатлича да андоз. не ман иноша чин вай сатил да андоз. на андоз вайро вай инҷо да. ман ана вай да андоз. ана мехе. ой. Исто. Огурец. Да, ин хок.
ای خدا اینجا ده نه انداز گفتم سطلیچه ده بر انداز نه سطلیچه ده بر انداز No. Nasıl? نه انداز این کمتر دیگه Bardos'ta vurdunuz mu bir dakika? ونا وای аробача мемонем ай нилуфарай сафед болои ҳавайда мемонем ша на басака чӣ хокаш сипсиёҳаям ولی با آب میاندازیم چه خیلی میشیناد وقتی که شینانه میاگون چی Çıkalım ben hamca şirkin mekine. آ؟ Ama hamca şirkin mekine. با آب نمیاندازیم چه چی تکش تا یگون چی میمونیم ده یگون پادنوس Это не моя машина выстрелила. کنی اوس گریزین شما تز И мне вот ничего подтянет. И мне не плохо. И мне уже не да нажмели зачи плохо. Ты можешь не знать, а мне тут плохо. گفتم ما لبدانش میده ناراض نیلوفر چه به شما گپ نمیگیرینم چه به شما گپ نمیگیرینم Нет, тут не жалко. Ой, вот. انا молодец جان من همشه خشرو کردن تو بکویا نیلوفر چخ کدیسته تمام بس Где машина? بار پرتو باشه Не, машина. دستاشون آزی چیپ چیرکین میکنن Şu mu? ها بس شما Точно. کنی من نگاه کنین Пиу. خلی کن که А вот и будет. ها نیلوفر همه سنگویا کنه میچینه رفتیم اک نیلوفر خونه بس بیارم رفته ویا عربایا رفتیم тамошобинони гиромӣ имрӯз ҳамроҳ дар ана ҳамин банкаҳо компот маҳкам мекунем ман дирӯз як видео мондам ва бисёр аз тамошобинони гиромӣ гуфтанд ки бо ан ҳамин хел кришкаҳо метавонед ки банкаҳоя маҳкам кунед ҳеҷ чӣ намешавад ва варенӣ зверобой ва ҳатто бодаринг яъне салёни бодарингро маҳкам мекунем ҳеҷ чӣ намешавад безед намешавад ва имрӯз бошад бо маслиҳати тамошобинон ман гуфтам ки ана ҳамин олуҳо ва себҳоро дар ҳамин банкаҳо компот карда маҳкам кунам барои он ки аз хонаи холамшон олу овардем бисёр ва себ овардем ва ҳар рӯз ман компот мекунам ва аллакай ҳозир он қадар компот намехоҳанд себо безеб мешаванд агар ки бисёр истанд ман аллакай бисёр себҳоро дар тафтон хушк кардам
ва боз камтари дигаша мондам ки то ки ҳаме хел хӯрад, лекин ҳеҷ кас намехӯрад, барое ки ин себои тирамоҳ ҳаст, себои камтар туруш мебошанд. Ва гуфтам ки хубтараш компот кунем, навз ҳаст. Компота навз мехӯранд ва ҳар рӯз компот аллакай ба дили одам мезанад. Ва ман гуфтам ки анам хел банкаҳо ман бисёр дорам, бисёр ҳафта ҳаст, ҳисоб кардам шуна. Хубтараш ки дар ҳамин банкаҳо компот кардам монам ва кай он вақте ки компот дар кор шавад мекушоем. Барои ҳамин имрӯз ҳамроҳ компот тайёр мекунем. Ман банкаҳоя тайёр кардам, себоям майда кардам, барои он ки бинен сарпӯшаш майда ҳаст, барои ҳамин ман майда кардам ки то ки ба осонӣ ҳамин себоя ба банкаҳо андозам. Ин олуҳо дар яхдон буданд, шуштам шунам, барои ҳамин камтар ихел шудагӣ. Ва ҳозир бошад ман об мемонам, банкаҳоя бо оби ҷӯш мечалқонам, чӣ хеле ки тамошобинон гуфтанд, ва себоя майда карда ҳамаша ҳамроҳи олу дар банкаҳо меандозам. тамошобинони гиромӣ, ман ана ҳама хел ба банка олу ва себро андохтам ва акнун ба ҳар як банка ман 100 грамми шакар меандозам. Намедонам бас бошад ё ки бас набошад 100 грамм шакар ва ҳеҷ кор намекунад агар ки кам бошад. Агар вақте ки компота мекушоем бо шакар меандозем, агар ки зиёд бошад боз каме оби ҷӯш меандоземша. обро меандозем. обро андохтем ва акнун сарпӯшашро сахт маҳкам мекунем. Ана ҳамин хел шудам. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ман ҳамаи компотҳоя тайёр кардам. боз шахсоне ҳастанд ки аввал дар дег ҳамаи ҳамин мевагиҳоя ҷӯшонда, обкатӣ, шакаркатӣ ва баъд дар банкаҳо гирифта маҳкам мекунанд. ман низ хостам ки ҳамин хел кунам, барои он ки чӣ хеле ки мебинед қариб ними банка мевагӣ ҳаст ва ҳатман обаш камтар мешавад. лекин ман боз хостам ки дар банка ҳамаи мевагиҳо бошад, зебо менамояд. боз шумо низ ҳатман тамошобинони гиромӣ барои наздикони худ тайёр кунед. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.